имрӯза мавзӯи мо давлати аввалини тоҷикон мебошад. аввалин давлати соҳиби истиқлоли тоҷикон давлати Сомониён мебошад. ҳукмронии сулолаи Сомониён солҳои 819-999 дар бар мегирад. давлати Сомониён давлати аввалини тоҷикон ки асри Нӯҳ дар Мовароннаҳру Хӯросон ба вуҷуд омада буд ва он намояндаи сулолаи Сомониён Аҳмад ибн Асад асос гузошт. замони мавҷудияти давлати Сомониён дар таърихи халқи тоҷик давраи аз нав барқароршавии иқтисодиёт ва маданияти Мовароннаҳру Хӯросон мебошад. асосгузори сулола Сомонхудод мебошад ки аз соли 819 наберагонаш Нӯҳ, Аҳмад, Ёқуб ва Илёс дар вилоятҳои Мовароннаҳр ҳукмрон мешаванд. номи давлат аз номи сулолаи ҳокими Сомониён гирифта шудааст. то соли 892 амирони Сомониён зери итоати хилофати араб қарор доштанд. асосгузори давлати соҳиб истиқлоли тоҷикон Исмоил ибн Аҳмади Сомонӣ мебошад, яъне Исмоили Сомонӣ. исмоил аз итоати арабҳо баромада соли 900 баъд аз мағлубияти Амр ибн Лайс Сафори кишвари Хӯросонро ба Мовароннаҳр муттаҳид намудааст. заминҳои таърихии Орионнаҷот ба як давлати мутамарказонидашуда муттаҳид шуданд. давраи ҳукмронии Исмоили Сомонӣ ва амири Насриду айёми гулгулшукуфии давлати Сомониён ба ҳисоб меравад. бухоро пойтахти давлати Сомониён ба ҳисоб мерафт. бухоро чун дигар шаҳрҳои қадимии тоҷикнишини Осиёи марказӣ ба се қисм тақсим мешуд. якум Арк ҷойи зисти шоҳ, дуюм Шаҳристон ҷойи зисти табақаҳои гуногуни мардуми шаҳр, сеюм Рабаз маҳалли тиҷорату ҳунармандӣ. шаҳри Бухоро дар асри нӯ 11 дарвоза дошт. давлати Сомониён ҳамаҷиҳата тараққӣ мекунад. Сомониён охири асри нӯ ҷангҳои байни ҳамдигарии ҳокимони маҳаллиро барҳам дода тамоми Осиёи Миёнаро ба даст дароварданд. ҳудуди давлати Сомониён дар шимол то дарёи Талас тӯл кашида, дар ғарб вилоятҳои Эронии шимолӣ ва шарқиро дар бар мегирифт. сардафтари адабиёти форсу тоҷик Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, муаллифи шоҳнома Абулқосим Фирдавсӣ, олимони машҳури Шарқзамин Абу Али ибн Сино, Закариёи Риёзӣ, Ҷайҳонӣ ва дигарон асарҳои хешро дар ҳамин давлат эҷод карданд. дар ин давра илму ҳунар ва санъат ривоҷу равнақ ёфта, адабиёти хаттии форси тоҷик ташаккул ёфт. давлати Сомониён ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Афғонистон ва қисман Туркманистону Қазоқистон ва Қирғизистону Эронро дар бар мегирифт. то замони имрӯз мақбараи Сомониён ба таври хеле хуб ҳифз шудааст. ин мақбара оромгоҳи оила ва подшоҳони сулолаи Сомониён ба шумор меравад ки он бо як тарҳи баланди меъморӣ он замон бунёд шудааст. мақбараи Исмоили Сомонӣ аз рӯи сохтмони меъморӣ дар ҷаҳон мавқеи хосаро соҳиб аст. асрҳои нӯҳ ин мақбара сохта ба истифода дода шудааст. шакл ва усули сохтмони ин бино 18 намудро дар бар мегирад. ба ин мақбара нақшу нигори беҳамто таъсири зиёд гузоштааст. дарун ва беруни ин мақбара девор карда шудааст ки ин деворҳо аз хишти пухта мебошанд. дар ин ҷо наздикии 40 равзана ё пешутоқ ба шакли зебо ҷобаҷо гузорӣ шуданд. ин мақбара бо фармони амир Исмоили Сомонӣ асосгузори давлати Сомониён бунёд шудааст ва оромгоҳи худи ӯ низ дар ҳамин ҷо мебошад. дар муддати рӯз аз тағйирёбии шӯълаи офтоб ин мақбара шакли зоҳирӣ ва ранги худро иваз мекунад. ҳамин тариқи ин бино рамзи оламро таҷассум мекунад. мақбараи Исмоили Сомонӣ то ҳанӯз яке аз намунаҳои барҷастаи меъморӣ дониста мешавад.